ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам барои шумо паплинои распродажаро нишон медиҳем. баробари шунавидани распродажа шумо фикр накунед ки ё астаткои чирки бозора не ё прамои ай ами рулон гирифтагӣ санг задагӣ тайёр кардагиам. санги хамелеон қатӣ 100 сомон, обтоишай дона 120 сомон. санги хамелеон қатиай ба дараҷаи оли зур. чиқаре ки дар видеои пеш ман шуморо гап заги будам, ҳамё зависид мекунанд ай сангаш чанд қадр сангаш зиёд шид, санги қимат ки бизани ҳам нархшам ҳам қабат боло рафтан мегирад. барои ҳамин ҳам кадом мида шумо да маъқулай марҳамат 100 сомона санги хамелеон. сангаш ҷав задагия кадоме ки мисол ҳамира шумо 150 рафта мегирин. агар ки шумо аҷа бигирин аймо метавонед ки соҳиби 100 сомонда соҳиби паплени дубайский якм сорти санги хамелеондор бигирин ки автоқати гашти чашмои одаморо мезана. баъд биган ки ай куҷо гирифтем, баъд шумо гап занед ки ай канали Libos TV гирифтем. ина ҳамаш санг дора ба дараҷаи оли зур 100 сомон распродажа. барои чӣ мо распродажа кардем? барои он распродажа кардем ки шумо соҳиби ҳамин чизо шавен, тезтарак ҳамаш хеле қат кардагӣ тоза, хеле гард гирифтагӣ нестан. гардайко ҳамё гард надоранд. даже бисёртан хеле гап мезанед ки витрин нест. не ё витрин нестан. ато ягон тат хеле фикр накунед. инамё ҳамаш 100% ина рахша бинед хеле тал кардагӣ мондагӣ. ина глошна хеле шумо гуфтед ки калон кушода партоед. глошна бинед. ина глошна ин чизоро касе ки мегира иншоалло пушаймон намешавед. раҳматам мегӯем чӣ ба ки ба дараҷаи оли зури зурам. сангшонам норма загия ай норма зиёд ёра 150 шумо рафта ай бозор мегиред. барои ҳама шумо да скидка распродажа кардагим. ҳамёам оз як 60-70 та либос мондагия. касе ки успед мекунад мегирад. ҳамаш қоидави кардагӣ мондагиам. ҳамаш бо як бори дига мегӯм ки ё паплинои нестанд ки чирки бозор хеле 100 даст гаштагӣ хеле нестанд. ҳамаш тоза. ман чизи ғашт чирк вообще намефурӯшам. чиқаре хитон медонед ягон кас дам равонам намекунам. марама чизое ки шумо мебинед дар намиҷа касе ки дар корш мешава дар намиҷа занг мезанем. мо шумо да доставка мекунем. доставка тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон дорем. пока на ози бои гулои наваш вақат ози мо тез шумо да мепартем ки бисёри бад нашава видео. инаи бо гулиш аҷиб буд. ина чизе ки оз шумо диден 100 сомонӣ успед кунед бигиред. касе ки успед мекунад марҳамат бигирад. касе ки дар канал обуна нест марҳамат обуна шава. касе ки обуна шудагия як лайк мемонем. ҳамира ба ёру дӯстомон падилиса мекунем. боқи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.